мактаб макони муқаддас аст, чун муаллим ва каломи ӯ метавонад дар ҷаҳони хонандагон беҳтарин ниёзҳои башардӯстиро тарбия намояд. мактаб бо вожаҳои таълиму тарбия тавъаму ҳаммаънӯст. агар мактаб воқеан чунин рисолатро шоиста анҷом бидиҳад, ҳар як хонанда булбуле мегардад дар чаманистони муҳаббат. хонандагон ба мактаб бо ниёзи кашфи олами дониш қадам мегузоранд. ҳар дарси муаллим бояд андак маъниҳои зиндагиро ба онҳо ифшо намояд. муаллими мактаб бояд ба касби худ ишқ ва шавқи беандоза дошта бошад. адами ин ишқу шавқ боиси аз байн рафтани майлу кӯшиши хонандагон ба дониш мегардад. либос ва чеҳраи муаллим дилкаш ва таваҷҷӯҳбарангез бошад, то дар дили ҳар хонанда иқдоми пайравӣ ва такрори дучанд эҷод намояд. ҳар як дарси муаллими мактаб бояд фарогири донишҳои заминиву кайҳонӣ бошад. агар таълиму тарбия бо фарҳанг ва инсондӯстӣ ҳамҷур бошанд, тарбияи хонандагон осон ва сафи ноқобилон камтар мегардад. муаллими мактаб бояд ба дарсҳо бо омодагии амиқ ҳозир гардад. ӯ дар дили бачагони душвортарбия низ тухми некхоҳӣ ва донишандозӣ бикорад. муаллимон набояд байни хонандагон тафриқа гузоранд. масалан гурӯҳи алохонон ва сӯстхонон бо ин тафриқагузорӣ сафи мағрурон ва ҷаҳолатпешагон меафзояд. каломи муаллим шакарин, рафтораш инсонӣ ва андешааш танҳо инсонпарварӣ бошад. пас ҳеҷ кӯдак ба бадкорӣ майл намекунад. ҳар муаллим бояд фазои равонӣ ва сатҳи тавоноии хонандагонро биомӯзад. сабку усулҳоеро бо маҳорату ҳунармандона ба кор барад, то дар аснои дарс ҳар як хонанда шарик ва саҳмгузор бошад. муаллим бояд дар симои ҳар кӯдак инсонҳои тавоно ва доноро бубинад. пайравии хонандагон ба ин назари муаллим дучанд мегардад.